салом занҳо ва хоҳарони азиз, дар навори имрӯза дар бораи як мавзӯи беҳад нозуке ки бисёри занҳои мо мехоҳанд ки маълумот дошта бошанд, мехоҳам бо шумо каме суҳбат кунем. Навори имрӯзаи мо дар бораи выделение мешавад. Узри зиёд ки ман бо забони тоҷикӣ як тарҷумаи муайян карда натавонистам ҳамин выделениеро ва умедворам ки шумо медонед ки худатон ин чи аст. Имрӯз бошад дар бораи выделение дар кадом ҳолат ин муқаррарӣ мебошад, яъне норма мебошад ва вайро табобат кардан мумкин нест ва дар кадом ҳолат выделение метавонад патологӣ бошад, яъне онро табобат кардан мумкин аст. Ҳама намуд моеъе ки аз дохили зан берун мебарояд, ин выделение номида мешавад. ва сар мекунем аз выделениеҳое ки дар ҳолати муқаррарӣ, яъне в норме дида мешаванд. Якум выделение ин бенамозии ҳар як зан мебошад. Бале, бенамозӣ нест, касали бенамозӣ нест, ба выделениеҳо дохил мешаванд. баъде ки зан соз шуд, касали бенамозиаш соз шуд, аз баъди бенамозӣ то 12-ум рӯзи созии он дар зан миқдори хеле ками выделениеҳо дида мешавад ва рангаш камтар сафедчатоб мебошад, ягон хел бӯи бад надорад ё ин ки камтар бӯи туршӣ дорад. аз 13-ум то 17-ум рӯзи цикли зан выделениеашон зиёдтар мешавад, яъне дар вақти овулясияи ҳар як зан выделенияи зан зиёдтар мешавад, сафедчатоб аст ва камтар часпакмонанд слизообразные мешаванд. бисёри занҳо аз ҳамин ҳолати выделенияшон мефаҳманд ки аллакай овулясияшон наздик аст. барои чӣ чунин ҳодиса рӯй медиҳад? барои он ки ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан, ҳангоме ки выделение бисёртар аст, барои ҳаракати сперматозоидҳо мусоидат мекунанд, яъне ҳолати сперматозоидҳо нақстар мешаваду ҳаракаташон тезтар мешавад. аз ҳамин сабаб дар вақти овулясия выделенияи зан аз ҳолати муқаррарӣ дида зиёдтар аст. ва ҳамин тавр дар як цикли бенамозии зан ҳафтаи якум агар ин бенамозӣ худаш бошад, ҳафтаи дуюм ин ҳолати хушкӣ, яъне выделениям ягон хел чизоам нест ё ин ки ба миқдори хело кам аст. ҳафтаи сеюм бошад ин овулясия ба туғрӣ мегирад ки выделение дар ин ҳолат бисёртар мебошад ва ҳафтаи чорум боз ҳамон миқдори кам. акнун мегузарем ба ҳолатҳое ки выделениҳо сохтори худро гум мекунанд, аз ҳад зиёд мешаванд ё ин ки аз ҳад кам мешаванд, бӯи ҳархела пайдо мекунанд. дар кадом ҳолатҳо чунин пайдо мешавад? мисол, агар выделенияи шумо аз ҳад зиёд шуда бошад, дар байни выделениятон лахтаҳои сафед ё зарчатоб пайдо шавад ба монанди творог, хориш дар узвҳои занона ҳам аз дарун ҳам аз берун дида шавад, ин ҳолат ҳангоми молочница дида мешавад. дар вақти молочница микрофлораи узвҳои занона паст мешавад, яъне дар он ҷо грибок зиёд мешавад. аз ҳамин сабаб чунин ҳолат рӯй медиҳад. хусусан баъди алоқаи ҷинсӣ метавонад ки хориш аз ҳад зиёд шавад ва выделение беҳад бисёр шавад. агар выделенияи зан хунчатоб, хунмонанд ё ин ки коричневӣ бошад, ба ғайр аз они бенамозӣ, ин ҳолат ҳангоми эрозия гарданаки бачадон, полип дар бачадон ё ин ки полип дар гарданаки бачадон ва эндометриоз дида мешавад. дар баъзе занҳо бошад ҳангоми алоқаи ҷинсӣ низ каме хун мебиёяд. ин дар ҳолате ки агар шумо ҳамон захм, яъне эрозия гарданаки бачадон ё ин ки полип дар гарданаки бачадонтон дошта бошед, метавонад ки хун биёяд. агар выделенияи зан зард бошад чӣ? ҳангоми выделенияи зан зард буданаш, ин аз он шаҳодат медиҳад ки яъне дар организми зан воспалительный процесс, яъне илтиҳоб аст. аз ҳамин сабаб метавонад ки выделение зард шавад. агар выделение бо бӯй бошад чӣ? бӯи бад дошта бошад, ин дар кадом ҳолатҳо дида мешавад? ҳангоме ки выделение зан бӯ дорад, ин дар ҳолати бактериальный вагиноз дида мешавад, яъне микрофлораи узви зан вайрон шудааст, дар он ҷо патогенные инфексияҳо, микробҳо зиёд ҳастанд. вақте ки ҳам патогенные микробҳо, инфексияҳо, анаэробные инфексияҳо зиёд мешавад, метавонанд ки чунин бӯйро ба амал биёранд. агар выделенияи зан зарду сабзмонанд бошад, аз ҳад зиёд хафтмонанд бошад, боз болои ин бӯи безеб дошта бошад, ин ҳангоми инфексияҳое ки бо рӯи алоқаи ҷинсӣ мегузаранд, яъне хламидиоз, гонорея, дар чунин ҳолатҳо метавонад ки пайдо шавад. агар дар зан ҳамаи ҳолатҳое ки дар боло гуфта шуда буд ақаллан яктоаш дида шавад, шумо бояд ҳатман ба духтур муроҷиат кунед, чунки табобати нодуруст ва табобате ки шумо мустақилона дар хона мекунед, метавонад ки ба ягон бемории дигар табдил ёбад. масалан, агар шумо молочницаро нодуруст табобат кунед, мешавад ки ба бактериальный вагиноз табдил ёбад. ё ин ки эрозия гарданаки бачадонро нодуруст табобат кунед, метавонад ки ба ягон бемории дигар мубаддал шавад. аз ҳамин рӯ дар ҳама ҳолатҳо муҳим ки ба духтури занона муроҷиат кунед. барои ҳамин аввал фаҳмидан дар кор ки ин выделениyaҳо аз ҳисоби чӣ? аз ҳисоби вирус, аз ҳисоби инфексия, аз ҳисоби ягон хел микроб
аз ҳисоби инфексияҳое ки илтиҳобро ба вуҷуд меоранд, яъне воспалительный процессро ба вуҷуд меоранд, аз ҳисобе ки микрофлораатон вайрон шудааст, ҳама ин ҳолатҳоро муайян карда, аниқ карда, аввал аз кадом ҳисоб, баъд ба табобат шурӯъ кардан дар кор. Аз пеш худатон ягон хел свеча намонед, ягон хел антибиотикро истифода набаред, ки шумо метавонед ки ҳолати бемории худро бадтар кунед. Чунки ба фикрам аллакай ҳамаи шумо медонед, ки антибиотикҳо хусусияти оне доранд, ки организми инсон дар онҳо резистентност пайдо мекунад, яъне агар бисёртар истифода бибаред, эффективностяш камтар мешавад, яъне таъсироташ кам мешавад ва вақте ки шумо боз мехоҳед ки ҳамон бемории худро бо антибиотик табобат кунед, дигар антибиотикҳо ба шумо фоида намекунанд. Аз ҳамин рӯ сабабашро аниқ карда баъд табобат кунед, беҳад беҳтар мешавад. ҳаст ҳолатҳое ки зан мехоҳад ки ҳарчи зудтар фаҳмад ки ягон хел инфексия ҳаст дар организмаш ё ин ки не дар узвҳои занонааш, ё ин ки ҳамон рӯз имконияти ба духтур рафтан надоред, шумо метавонед ки аз колпа тест истифода баред. Дар дорухонаҳо колпа тест мефурӯшанд. Ин ҳангоми тест ранги тести ҳомиладорӣ аст ва дар дохили он нишонаҳо ё нишондодҳо, яъне результатҳои ҳама намуд чизҳо ҳаст. Колпа тестро чӣ тавр истифода мебаранд? Шумо онро мегиред, ба дохили узвҳои занонаи худ ворид мекунед ва ҳамон средае ки дар узвҳои занонаи шумо ҳаст, яъне ҳамон pH ки дар дохили узвҳои занонаи шумо ҳаст, колпа тест аз рӯи ҳамон муайян мекунад ки чӣ намуд воспалительный процесс ҳаст, илтиҳоб аст ё ин ки ягон инфексия аст, ҳамонро муайян мекунад. Дӯстони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, дар комментарияҳо фикрҳои худро албатта баён созед. Саломат бошед.